ҷамъияти сомии кушодаи азод собиқ корхонаи нуриҳои азотӣ вахш мебошад, ки соли 1967 таъсис ёфтааст ва бо сабаби фаъолият надоштани он барои солҳои зиёд хоҷагидорони мамлакат нуриҳои минералиро пурра аз кишварҳои хориҷӣ бо нархҳои гарон ворид мекарданд, ки ин раванд ба таъмини саривақтии соҳаи кишоварзӣ бо нуриҳои зарурӣ мушкилӣ пеш оварда ба рушди муназзами соҳа таъсир мегузошт. Корхонаи нуриҳои азотии вахш аз соли 1967 то солҳои наздик хоҷагиҳои кишоварзии мамлакатро бо нуриҳои азотӣ аз ҷумла карбамид таъмин мекард ва дар коргоҳҳои он зиёда аз 1200 нафар шаҳрвандон машғули кор буданд. Корхона аз ду хатти технологӣ бо иқдори умумии 180 000 тонна карбамид иборат буд, вале баъдан бо таъсири омилҳои гуногун бахусус камбудии гази табиӣ ин корхона ба мушкилот рӯбарӯ гардид. аз ҷумла фаъолияти чунин корхонае барои соҳаи кишоварзӣ муҳим, яъне корхонаи азот аз соли 2011 қатъ гардид. дар давоми солҳои тӯлоние ки корхона фаъолият надошт, то ба ҳол хоҷагиҳои мамлакат карбамидро пурра аз кишварҳои хориҷӣ бо нархҳои гарон ворид мекарданд. чунин вазъ имкон намедод ки соҳаи кишоварзии мамлакат саривақт бо нурии минералӣ таъмин гардад ва мунтазам рушд намояд. вазъи ба амал омадаро ба инобат гирифта ҳукумати кишвар тасмим гирифт ки бо мақсади таъмини хоҷагиҳои кишоварзӣ бо нуриҳои азотӣ дар қатори бунёди корхонаҳои нави соҳаи маъдан, саноати сабук ва истеҳсоли масолеҳи сохтмон тавассути ҷалби сармояи мустақим истеҳсоли нуриҳои азотиро низ ҳарчи зудтар ба роҳ монад. ҳамин тавр бо шарофати сиёсати созандаи ҳукумати ҷумҳурӣ, ҷамъияти саомии кушодаи азот 25 апрели соли 2023 дар шаҳри левакан бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз таҷдиду навсозӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. акнун ифтитоҳи ин корхонаи азими азотӣ пас аз таҷдиду навсозӣ бо иқдоми соҳибкорони ватанӣ дар доираи татбиқи ҳадафи чоруми стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ва эълони солҳои рушди саноат солҳои 2022-2026 дар мамлакат имконият медиҳад ки воридоти нуриҳои минералӣ аз кишварҳои хориҷӣ коҳиш дода шавад ва ҳамзамон содироти он ба давлатҳои ҳамсоя ба роҳ монда шавад. ҷамъияти саомии кушодаи азот бо мақсади таъмини кишоварзони мамлакат бо нуриҳои минералӣ пеш аз ҳама таъсиси ҷойҳои нави корӣ бо дастури ҳидоятҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъд аз таҷдиду барқарорсозӣ дубора мавриди истифода қарор дода шуд ва масоҳати умумии ин коргоҳ зиёда аз 100 гектарро дар бар мегирад. дар ин корхонаи азими саноатӣ ки яке аз корхонаҳои бузурги кимиёвии кишвар ба шумор меравад, зиёда аз 1000 нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин ҳастанд. ба фаъолият шурӯъ кардани корхона тавонист талаботи кишоварзони мамлакатро бо нуриҳои азотӣ таъмин намояд. ҳамчунин фаъолияти дубораи ин корхонаи азими саноатӣ ба баландбардоштани ҳосилнокии зироатҳо, боз ҳам беҳтар таъмин намудани аҳолии кишвар бо маҳсулоти озуқаворӣ ва фароҳам овардани ҳазорҳо ҷойи нави корӣ такони ҷиддӣ бахшид. корхонаи азот дар доираи дастуру супоришҳои бевоситаи президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади таъмини талаботи хоҷагидорону кишоварзони мамлакат бо нуриҳои минералӣ, баландбардоштани ҳосилнокии зироат, боз ҳам беҳтар таъмин намудани аҳолии мамлакат бо маҳсулоти озуқаворӣ ва фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ бо сами соҳибкорони ватанӣ навсозӣ карда шуда бо навтарин технологияи ширкатҳои пешрафтаи давлатҳои олам муҷаҳҳаз карда шудааст. таъкид кардан ба маврид аст ки дубора фаъол сохтани ин иқтидори бузурги саноатии мамлакат зери таваҷҷӯҳи бевоситаи роҳбарияти олии сиёсии Тоҷикистон қарор дошт ва сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давоми солҳои охир ҷиҳати таъмини бештари амнияти ғизоии мамлакат ва ба кор андохтани ин зарфияти азими истеҳсолӣ масъулонро вазифадор карданд. бо фаъол гардидани корхонаи мазкур зиёда аз 1000 шаҳрванди мамлакат, хоса ҷавонони соҳибтахассус бо ҷойи кор ва маоши баланд таъмин гардиданд. хушбахтона соли 2021 ширкати ватание пайдо шуд ки тасмим гирифт ки дубора ба ҳамин корхонаи ҷамъияти саомии кушодаи азотро ба кор андозанд ва чӣ тавре ки шумо медонед моҳи апрели соли 2023 бо иштироки пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон корхонаи нурибарории ҷамъияти саомии кушодаи азот ба фаъолият шурӯъ кард. маҳсулоти асосие ки корхонаи мо истеҳсол мекунад ин карбамид мебошад.
коргоҳҳои сесолии корхона дар масоҳати 54,4 гектар ҷойгир шудааст. корхона аз бахшҳои зерин иборат аст: бинои маъмурияти корхона, коргоҳи истеҳсоли аммиак, бинои муҳандисӣ, бахши мониторинги истеҳсолӣ ки ба таври автоматӣ раванди истеҳсолотро назорат ва идора менамояд, коргоҳи истеҳсоли карбамид, коргоҳи буғу об таъминкунӣ, анборҳо, коргоҳи таъмири таҷҳизотҳои барқӣ, коргоҳи таъмир ва корҳои механикӣ, шуъбаи нақлиёт ва ғайра. мо айни замон дар толори бахши мониторинги раванди истеҳсолии корхона ҳастем. дар ин ҷо тавассути гӯем ки таҷҳизотҳои замонавӣ муҷаҳҳаз шуда аз раванди истеҳсолӣ мунтазам 24 соат дар як шабона рӯз, яъне ки назорати доимӣ мегузаронем ва инчунин бо воситаи камераи мушоҳидавӣ фаъолияту кори дастгоҳу таҷҳизотҳо назорат бурда мешавад. дар ин ҷо дастгоҳҳои замонавӣ аз ширкати пешқадами соҳаи автоматикунонии равандҳои истеҳсолии ҷаҳонӣ, ин ширкати ҷопонӣ Якагаво истифода бурда шудааст ва тавассути таҷҳизотҳо, яъне ки барномаҳои ҳамин ширкати номбурда ба мо хеле дастрас гардид ки хеле истифодабари дастгоҳу таҷҳизотро осон гардонад. Мы занимаемся поддержкой и работой с АСУТП, которая организована на платформе Якагава, Япония. Здесь она представлена у нас двумя системами. Это Centum, который относится к распределенной системе управления, и ProSafe, который относится к противоаварийной защите. Мы занимаемся реализацией алгоритмов управления и блокировок технологических, которые здесь у нас служат для предотвращения противоаварийных ситуаций. Также здесь я занимаюсь обучением местных специалистов по работе с этой системой. Уже у нас есть огромные успехи в данном направлении. дар ҷамъияти саҳомии кушодаи азот асосан истеҳсоли карбамид, аммиак, дуоксиди карбон, оксигени газӣ ва нитрогени моеъ ба роҳ монда шуда, иқтидори истеҳсолии он дар марҳилаи аввал 90 000 тонна нурии минералиро ташкил медиҳад. карбамид дар хоҷагии халқ, аммиак барои истеҳсолот, дуоксиди карбон дар саноати сабуки хӯрокворӣ ва эҳтиёҷоти технологии корхона, инчунин оксигени газӣ барои тиб, кафшери газӣ ва нитрогени моеъ дар хоҷагиҳои чорвопарварӣ истифода бурда мешавад. ҳозир мо дар маркази идоракунии коргоҳи буғови таъминкунӣ қарор дорем. Хеле ки мебинед шумо, маркази идоракунӣ бо системаи автоматикунии таҷҳизотда шудааст. ҳамаи корҳо, агрегатҳо бо таври автоматикунӣ идора карда мешаванд. ҳозира дар айни ҳол ҳозир 4 деги буғӣ вуҷуд дорад. дар айни ҳол ба кор фақат 2 тааш фаъол шудааст, ба кор дароварда шудааст. дегои буғӣ дар як соат 50 тонн пар истеҳсол мекунад. коргоҳи мо ҳам оби нӯшокӣ, оби техникӣ ва буғ таъмин мекунад. тамоми маводи истеҳсолии корхона қабл ва баъд аз коркард дар озмоишгоҳи муосири муҷаҳҳаз бо дастгоҳу таҷҳизоти навтарин мавриди санҷиш қарор мегиранд. дар озмоишгоҳ асосан занону духтарон ба кор ҷалб гардиданд. корҳои таҷдиду навсозӣ дар ин иншоотро мутахассисону муҳандисони ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Осиё Кемикал дар муҳлати муайян гардида ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ ба анҷом расонда, арзиши лоиҳавии он беш аз 400 миллион сомониро ташкил медиҳад. дар доираи татбиқи лоиҳа, коргоҳҳои буғу обтаъминкунӣ, аммиак ва карбамид пурра ба низоми автоматикунонии системаҳои идоракунии раванди технологӣ бо истифода аз технологияи насли нави ширкати маъруфи ҷопонӣ Yakagawa Electric Corporation навсозӣ гардида, дар таҷҳизоти системаҳои идоракунӣ Centum VP ва ProSaf истифода шудааст. асбобҳои назоратию ченкунӣ ва системаҳои муҳофизат аз ҳолатҳои садамавӣ низ дар коргоҳҳои истеҳсолӣ бо истифода аз таҷҳизоти ширкатҳои шинохтаи ҷаҳонӣ аз ҷумла Siemens, Samsung, Emerson,
метран ва IBB пурраиваз гардиданд. таҷдиду навсозӣ ва муҷаҳҳазсозии корхонаи бузурги кимиёвӣ дар шаҳри Левакан бо дастгоҳу технологияҳои насли нави кишварҳои рушдкардаи дунё аз ҷумла Ҷопон, Фаронса, Русия, Олмон, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, Сингапур, Малайзия, Италия, Ирландия, Эрон, Ҳиндустон, Беларус, Украина, Туркия, Полша, Қатар ва Чин дар идомаи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифта, иқдоми муҳим дар роҳи боло бардоштани иқтидори истеҳсолӣ ва татбиқи барномаҳои давлатии соҳавӣ арзёбӣ мегардад. мо тавонистем ки ин сол ба ғайр аз карбамид инчунин истеҳсоли дигар намуди нуриҳои минералигием хато намекунем. Ин нурии органикӣ хамираи гумин, яъне ки гуминовая паста ва инчунин гумат калио, истеҳсоли гумат калиоро низ ба роҳ монем. Ин намуди нуриҳо барои бозори дохилии Тоҷикистон як маҳсулоти нав мебошанд ва хушбахтона деҳқононе ки аз он аллакай истифода бурда истоданд ва баҳои хеле хуб дода истоданд. айни ҳол иқтидори истеҳсолии корхона чӣ қадар аст ва нақшаи содироти он чӣ гуна аст? Тибқи лоиҳа иқтидори истеҳсолии корхона 180 000 тонна дар як сол мебошад. Дар марҳилаи аввал мо як хатти технологиро ба кор андохтем ки иқтидори он 90 000 тоннаро ташкил медиҳад дар як сол. айни замон аллакай корҳои омодагӣ барои ба кор андохтани хатти дуюми технологӣ шурӯъ шудааст ва моҳҳои наздик мо ба нақша гирифтаем ки хатти дуюми технологиро ба кор андозем ва иқтидори истеҳсолии корхонаро ба 180 000 тонна расонем. ҷиҳати омодасозии мутахассисону кормандони зарурӣ дар корхона тадбирҳои иловагӣ андешида мешавад, зеро солҳои охир дар аксари корхонаҳо талабот ба кормандони баландихтисоси техникӣ, бахусус муҳандисҳо, химик-технологҳо, муҳандис-механикҳо ва металлургҳо то рафъ афзуда истодааст. масъулин ҷиҳати дастгирии ҳамаҷонибаи мутахассисони ҷавони ба кор ҷалб гардида бо мақсади таҳкими раванди пешбурди корҳои истеҳсолӣ тадбирҳои муҳимро рӯи даст гирифтанд. роҳбарияти ҷамъияти саҳомии кушодаи Азот таваҷҷӯҳи худро ба истеҳсоли маҳсулоту хушсифат ва тарбияи мутахассисони ҷавону варзида барои идомаи кор равона намуданд. айни замон барои ҳалли ин масъала мо хело ҳамзич бо донишгоҳҳо ҳамкорӣ карда истодаем ва аллакай кадрҳое ки мо ба кор қабул мекунем дар якҷоягӣ бо донишгоҳҳо онҳоро дар курсҳои кӯтоҳмуддат меомӯзонем. мо дар коргоҳи таъмири таҷҳизотҳои барқӣ қарор дорем ки дар ин ҷо таҷҳизотҳои барқӣ ба монанди муҳаррикҳои барқӣ, трансформаторҳо, умуман ҳама намуди таҷҳизотҳои барқӣ аз таъмири ҷорӣ ва капиталӣ бароварда шуда дар коргоҳҳои истеҳсолӣ васлу насб карда мешавад. имрӯз дар ин корхона дар баробари мардон шумораи зиёди занон низ кору фаъолият мекунанд ки ҳадафи асосии мо ин саҳмгузорӣ дар рушди саноатикунонии кишвар мебошад. бо мақсади баландбардоштани самаранокии энергетикӣ аз 6 иншооти хунуккунии ҳудуди корхона 3 адади он аз рӯи лоиҳаи ширкати русии Вентеко навсозӣ гардидааст. айни замон мо дар зеристгоҳи 110/6 қарор дорем ки ин зеристгоҳ тариқи 12 зеристгоҳи дигар корхонаи моро сари вақт бо барқ таъмин менамояд. ҳамаи таҷҳизотҳои барқии зеристгоҳҳо ва таҷҳизотҳои барқии корхона сари вақт аз рӯи лоиҳаи истифодабарӣ аз таъмири капиталӣ ва ҷорӣ баровардаем. истеҳсолоти саноатӣ омили муҳимтарини пешбарандаи иқтисоди миллӣ, таъминкунандаи шуғли аҳолӣ, сарчашмаи даромади буҷети давлатӣ ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ мебошад. рушди устувори хоҷагиҳои кишоварзии мамлакат, алалхусус парвариши пахта ва дигар намуди зироатҳо бо масъалаи таъмини саривақтӣ бо тухми хушсифат ва нуриҳои минералӣ робитаи зич дорад, зеро истифодаи нуриҳои фосфордор дар давраи шудгори тирамоҳӣ ва таъмини талаботи соҳаи кишоварзӣ бо нуриҳои азотӣ дар марҳилаи аввали нашъунамои зироатҳо омили асосии баландбардоштани самаранокии замин ба шумор меравад.
дар сурати пурра ба кор андохтани хатҳои технологӣ имкон аст ки солона 180 000 тонна карбамид ва 123,6 000 тонна аммиак истеҳсол карда шавад. қобили таъкид аст ки талаботи солона ба нуриҳои минералӣ дар мамлакат қариб 550 000 тоннаро дар бар мегирад. деҳқонон аллакай дарк карданд ки аз ҳама маҳсулоте ки мо истеҳсол мекунем сифати хуб доранд. бартарин нуриҳои минералие ки дар ҷамъияти сомии кушодаи азот истеҳсол мешавад аз дигар нуриҳои минералӣ дар чӣ аст? карбамид гӯем ки аз ҷиҳати экологӣ ин ба организм чандон зарар надорад. деҳқоне ки ҳамун маҳсулоти моро харидорӣ мекунад ба як умед харидорӣ мекунад ки ҳосили хуб гирад ва мо ин масъулиятро дарк мекунем, чунки деҳқон вақти худро сарф мекунад, маблағи худро сарф мекунад ва мо кӯшиш мекунем ки як маҳсулоти аълосифат истеҳсол кунем ки ҳам аз рӯи он ҳам деҳқон як фоида гирад, ҳам корхона. ҳамин нуриҳои минералӣ тоҷиказот мо мисол истифода бурдем. ҳозирада нашу намои пахта бад неста. ҳар як ниҳол на камай 20 кӯраки тайёр дорад. умед аст ки ҳосили сол нисбати соли пештар беҳ аст. намуди наве ки тоҷиказот истеҳсол кард гумит кали ва гумит пастае ки барои мустаҳкам кардани решаи ниҳоли пахта ва барои афзоишу нашунамои пахта истифода бурдем. ҳай умед аст ки ҳосили нағз мегирем. бо итминони комил метавон гуфт ки бо барқарор гардидани истеҳсоли ин намуди маҳсулот яъне нуриҳои азотӣ дар корхона заминаи боэътимоди рушди соҳаи кишоварзии мамлакат фароҳам гардида ҳазорон нафар шаҳрвандони кишвар бахусус мутахассисони соҳа бо кори доимӣ таъмин карда мешаванд. ҳадафи асосии давлату ҳукумати кишвар низ тавассути воридоти таҷҳизоту технологияҳои пешрафта ба кор андохтани иқтидорҳои нави истеҳсолӣ яъне таҷдиди иқтидорҳои истеҳсолии амалкунанда, таъсиси корхонаҳои хурду миёна ва бузурги саноатӣ, таҳкими инфраструктур, таъмин намудани пешрафти устувории иқтисодӣ ва тақвияти иқтидори содиротии мамлакат, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум мебошад.